ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, аъзоёни гурӯҳи ангур ва боғ. Мана имрӯз 11 марти соли 2025 дар боғи ман уже бодому гул кардан. Ман мегам Мақсуд ҷамоати ҳамондари деҳаи Майката, ноҳияи Панҷакент. Ин бодом мана уже гул кард. Дар боғи ман ду партия, ду намуд бодом ҳаст. Яктеш уже гул карда шуд, дуюмаш акнун хеле моҷа карда омадааст. Имсолам ҷудо беҳтари мева дорад. Соли гузаштаам меваҳош хуб буд. аз ҳисобе ки мо дар таги ин дарахтҳо ҷиддӣ меҳнат мекунем ва ҳам обчакорӣ мекунем. аз ҳамин ҷиҳат кор ки бисёр шуд, дарахтҳоям нағз мева мекунад. занбере уже кор кардем. набинед, ино ҳам мешманам моҷаҳо манам мева. бисёр мева хуб дорад. инашам занберако уже кор кард каросен. хай боқи сарбаланду хонаобод бошад. мана инҷа бо якта дигар имсол шукронаи худо, обу ҳаво агар нағз биёд, худо хоҳад даромади нағз мегирем иншоаллоҳ.